Салом алейкум мардум, ма Парвиз ай Нью-Йорк. Соати мо як шаб. Ҳамин рӯз чоршанбе 19 август. Бисёртар дурен, ма вақт дорум. Салом алейкум. Салом алейкум. Дурен. Чанд қа бисёр одам дуроям қандааст, барое ки ҳамин рӯз сроки ҳамун ширкати мошеннико буд шид. ваъдое ки дар телефони катишон гап задем, ваъдошуна ба ҷо наовардан. 5 каса додани видеои кай ҷамшед дар Канада как доказательство кани нест. доказат кардани буди ки Тоҷикистон дар список ҳаст, нишон метиҳум нест. ана ки ма доказательство матада нишон метиҳум, ба пушт шин тамошо кун. рафтем 100 кас шидем. зиёд шидан мегирам. ҳами дина офистон 3 додарчо мароӣ кардам. офиси ки дар Саудат дорем ку якум этаж. пештон дромад одамо пеши коргаротон дромадиян ки ами фирмаи шумо мошенникай. шумо сразу гуфтен о Парвиз, мо Парвиз да ҳамаша фаҳмондем, Парвиз барои рекламаш кадистай. овозум нарафтеста, овозум чӣ хел рафтеста пешай сар кардан ма як овоз чӣ хел рафтеста овоз. овоз чӣ хел рафтеста кани зур. окей, ҳаматон фаҳмидестен овозума ишта. 3 бача рафтагиай, шумо гуфтен ки Парвиз барои рекламаш кадистай. шумо гуфтен ки Парвиз, мо Парвиза фаҳмондем. Парвиз фаҳмид. ма чия фаҳмидум? ки ма шумо доз якча нишон метиҳум, не ки ма мардаку ма главзумда меистом. ма просто шумо дози запис кардистам, а ҳисобе ки гуфта намеша эфир тоза шиданаш мумкинай. ни ҷада якта монум чанд минутай. я медонам ки шумо тамошо кардистин. ҷамшед ака шинохтестен а номерои телефонтон, скриншайни дуюм запистон. хеле запис ма 3-4 дорум. чизе ки ма кати шумо гап задагиюм дидем. якташ 16 минута, якташ 12 минута, якташ 18 минута. не ки ма лавз дорум, ма шумода гуфтам ки паҳн намекунам. вақти соаташ биёям, ма ҳамаи дар ютуб мепартом нишон медиҳам. дальше шумо хеле гап гуфтен реклама. ма агар реклама карданӣ мешидум, ҳамун 6 звездае ку звездои тоҷик, экстрадаи тоҷика, ҳамин хе ҷазирошона мебаровардум ки подписчикошон ҳамаш манда мегузашт. фаҳмидестен? ма намегум мино ҷа 200 000 та подписчик дора. сабрина намедум 400 000 та. ӯ фаридуни хуршедаш уҷа бо 100 чанд ҳазор дора. дигарош мелич 25-26 ҳазори одам. итоко 500-700 000 қариб 1 миллион подписчика ҳамун звездода. агар ма сар мекардум ҳар як таева ҳами наказат кардан аку 1% ма да мегузашт, ма уже 100 000 подписчик мекардум. и ҷавоби ма барои реклама. ки биёин рафтем да шуд звездоҳо. ҳисобе ки ҳамин рӯз чоршанбе ай, ман мехостум ай чоршанбе сар кунам. чоршанбе ман ҳаво гап намезанам. ту бародари бадахшонӣ. шумо медонем ки бадахшониҳо бачаи помир дар Канада, дар Америка яке аз дружнитарин комьюнитии тоҷикоам. ҳамия медонӣ худут? намедонӣ? ту медонӣ ки представители ООН Тоҷикистон дар Америка
акай, худ прекрасно медони, ай Бадахшона. Ту метавонисти як бор телефон кунӣ, гап занӣ катишон, бугӯӣ ки ака хеле Канада 100%, леки ти кора накардӣ, ту мада чӣ гуфтӣ? Внимание, на экран мегана. А ягон татон баҷо реклама, пеклама намекунам. Инами инстаграми ман, ҳисоби ки ман да бисёр менависам. Биёҷа чоршанбе ё бе Аловатов official. Ман навистум, алло, илтимос удалит кунанд. Ман агар реклама медоштум, ман зира наменавистум, ман прямой мебиромадум, ҷазироту намебиромадум. Не ки ман навистум. Ту манда чӣ гуфтӣ? Ва алейкум салом, братҷон. Рости гапи брат, не намедонум ва ё мошенникан ё не, аммо насколько ман медонум, бояд хеле набошам. Барои чӣ ки ман худум пешшон рафтум, рисоватся кардум, мада фаҳмодан, што к чиму. Мошенникда монанд нестан, рости дальше намедонум, мора контракт нишон додан, гуфтанд мо дар пеши давлат ҷавоб мегем ягон хатогида. Биё ман тида доказательствата мекунам. Ма Канадада бачаҳои группаи именно айпомириёра ҷамъ мекунам, 10 кас 15 каса. Тида занг мезананд, доказат мекунанд. Ма кию ман иктоим. Тида доказат мекунанд. Ту ҳами гапота, ҳами гапои ки мада наистагӣ баромад карда гап мезанӣ, барои 15 рӯзе ки вай корхоната пул додагӣ гап назан. Мата барои як рӯза гапи задагӣ $500 реклама метунӣ. Мехезӣ пеши мардум да бахшиш мепурсӣ, мегӣ ки бародаро бахшиш хато будааст информатсия. Илтимос ай пеша рафтан ай назар гузаронени рекламая. Ҳами кора мекунӣ, ман туда $500 метунам барои як рӯза реклама. Хорошо, ман дальше намерам, дальшеёро нишон наметунам. Шумо халқ ҳаст, одамо ҳастанд, шумо ҳастем звёздо. Мо набошем, шумо простой одами ранги мо. Дуюмуш, и гапи звёздоя ман ҷа мекушам, агар бо мегунтона 70 одам, зиёдаи 70 одам, зиёдаи 80 одам пул додагиянд, аммо ширкатда $7800, $8000. Ягонташ пулша нагирифта. 8 моҳ, 9 моҳ давомдистанд. Нест. Доказательствошон ҳаст, мепартон. Дар бораи Қурғонтепа амрӯз тема шудам. Қурғандаям 20 кас, минимум 30 кас сӯхтагияй. Ваёям додагиянд, хона додагиянд. Як бор намепурсен акай Ҷамшида, мошинут канӣ, хонат канӣ. Иё бародар, артисто, реклама кардагиё, шумо агар камтарак виҷдон медоштем, $7800 зараре ки якта мардуми дар Тоҷикистон шишта фиребш кардестанд, шумо мехистен айму мардум бахшиш мепурсен, барои ки вай ширкат я никто ширкатай, шумо ҳам ширката ширкат кардем. Шумо бояд баромад кунем, гӯем ки бародаро эҳтиёт шавем, барои ки ҳар як тангаи ки айму ширкат шумо дар реклама пул омадагӣ, вай ҳар як тангаш ами якта об мехарӣ гуда кадамети ҳаромай вай пул. Ҷавоб мегум гапунда и дунёдан вай дунёдан. Я дуд наброра. Дальше мерем. Мехоҳем доказат кунам, доказательствома тамошо кунем. Ман нағз мебинам доказат кардана. Посольствои Астана ман наистагӣ будам. Внимание на экран. Gmail. Дестен бон бисёриё ҷа умнико пайдо мешаванд ку. И почтаи манай. Астанада ман навистум. Раҳмат, гап нест, аммо мо саволои шумо дидем. Официальни сайти Миди Канадада дархости ман роӣ кардам. Ва Миди Канада ман да ҳамин рӯз 48 минут пеш навист ки мо хати шумоя ай назар гирифта гузаштем, ҷавобтона метем. Почтара дидестен? Дидестен. Саволе ки ман додагиём, ҷавобшона мегирам.
аку барои ҳама одамое ки то ҳол рафтестиян одамо ҳамун ширкат аямҷа ман гуфтестам акай Ҷамшед 5 нафаре ки ту гуфтести Канада да шумо рӯӣ кардагиен ман да ному фамилиёшона те ман одамои дар Канада будагия рӯӣ мекунам пешшон сёмка мекунан хорошо гап мезанан ман худам лично рекламат мекунам дар канали худам лично тамоми блогерое ки дар ҳамин ҳозир эфири ман тамошо кардистанд ҳар яктиша гап мезанам реклама мекунанд та ош шава пули ҳалова куд лекин ту наметонӣ кора кардан Ҷамшед наметонӣ барое ки кору дурӯғай дута важный фактор мегум та ту мада телефон кардагита акай Ҷамшед гуфтӣ ки Парвизҷон илтимос ҳамаро удалит кун мо ислоҳ мекунем ин мекунем вай мекунем коргарот кати гап задум коргарот гуфт ки шумо фальшиви документ мекунед ин документое ки шумо ELTC мекунед ку фальшиви ман медонам роҳҳои фальшивитона почта мекунам ELTS-и Ташкента маҳкам мекунам аёд на бирор дуюмуш дар Тоҷикистон шишта шумо айба намедонед майли Россияда фиреб кардестан майли уна уҷада кардестан шумо айба намедонед дар Тоҷикистон шишта мардуми хӯта хӯронда ту майли мо мардума ту ҳамо хӯрокаи хӯрда бурдагита гудакода мети вай гудакот ту чизи ҳарома бурда додистӣ дуюмуш дар бораи англисӣ ӯ справкае ки шумо фальшивӣ мекунед системаи шумо чӣ хел кор мекунад шумо карден билета мехарен ина бародар ту гузашти ништаяк ма билет бародари тоҷики гузаштагӣ мепаранд меранд Канада ҳисоб кунед ки Тоҷикистон дар список дуромад тоҷик мепара мера Канада дар аэропорт мефура иммигратсионный офитсер меқафаша барое ки бояд отпечатки гузара вай тоҷика шумо англисиша документоша фальшивӣ кардагиен вая медоран кабинет меган hey how are you вай чӣ мега салому алейкум ада Ҷамшед гуфт ки шумо чӣ намепурсен вай мега Ҷамшедиш кияй мезана печати депорта ба самолёт не Канада ба киштӣ равон мекунашона обратно оилара як кас ду кас фарзандош кати киштида мешона ближайший порт 15-20 рӯз то 30 рӯза дар киштӣ як оилаи тоҷик саргардон мера и гапи ман дуюмуш гузашт офитсер тоҷик ғалтид гуфт о тоҷики худум Ҷамшедай о ши тамом ман мешиносумша пула гирифтагим гузашт рафт кор сета кор ҳамин программа сета дута в основном сета позиция да шумо да кор предлагат мекунад якумуш менеҷери дуюмуш ёрдамчии менеҷер сеюмуш коргари корхона ту англисия надонӣ вай ширкат да ту чӣ хели менеҷер мешӣ як ҳафта пас мегиранд суруд мекунанд як ҳафта пас тура сур мекунанд чӣ мешавад депорт намҷада ман барои реклама гап задем шумо вай бачаҳода ки Парвиз барои рекламаш мекуна барои иш мекуна ман зори реклама нестам фаҳмидӣ ай пушти 3-4 артисте ки халқи худша дилша намесӯзад баромада як бор намега ки роста мошенникоа наравен намекунам ман ай пушти хеле одамо рекламаи ҳаром гирифтанӣ нестам намҷада ҳастай шербачое ки ман мешиносам ҳастай блогерое ки ман як сухан мекунам бе ягон чӣ мебурам ман реклама мекунам бе ягон тим ҳастан нами группада ҳаст намҷада дароин бинем ина Мансур якташ бе ягон гап ман хе мегум ки бародаро илтимос як бор баромад кунем генами Парвиза як бор каналша дуроем ҳамаш мебуроянд фаҳмидӣ Ҷамшед ман гапам тамом нашид ай одамо пулои гирифтагия вазорат кун ҳамин Канадара маҳкам кун ман Америкаи тура намерасум Америката расум агар ҷарастод мебуроя туда ҷавоб мегум
студентҳое ки шумо ҷароӣ кардагиен ҳамаша ман медонам, па фамил намедонам, ба ман медонам шумо ва ё чӣ кор кардем, чӣ кор кардем, чӣ хеле накардем. Илтимос мата боя бо гуфтесам, илтимос пулои мардакоро возврат кун, пулои ҳам одамоеро ки ту ҳар рӯз дутаи сетаи пулошона возврат мекунӣ, а як дигар камбағал мегирӣ, дигар камбағалро метӣ, ҳам пулоям наку. Суннати гап гузаштаисте ки ҳамин ҳадис ҳастам хеле ки любой кора, любой бизнеса ай зарарш обратно гарди фоидаай. Ҳамин гап аёдут наброр. ҳамҷада аст, группада аст, чандта блогерои машҳур аст, Мансур аст, ки аст. Гап занем. Ман ҳамин рӯз ҳамёда гап мезанам ки ман реклама мекунам. Не ки ман гап намезанам. Чиста виҷдонӣ гап намезанам, барое ки ман ай худам кора бурдестам, ман худам гап мезанам. Намҷа як бародари дига аст. Қисми дуяй. Намедонам ай куҷо овози ман гум шид. Дураем бародарам. Сейчас слышно меня? Овози ман ҳаст о'zi? Ай ҳамин ҷа эътиборан ман кати ҳамин компания дига диалог намебарам. То мада доказательства набиёран то охири моҳа. Ана баъд то охири моҳа дер меша. 19 рӯз дари давоми як рӯз шумо чанд одами дига бехонаву бедар мекунем. Бачаке ки навистеста буди ки ман ака собеседование дуромадум 3-4 презентация шонда будум. Агар боше ҳамҷада касе ки ҳамҷада эфира тамошо кардестан гирен ҳамия паҳн кунен, штоби ҳар як одам дона ки вай компания як компанияи мошенникай. Бо як бор мегум, чӣ кори аввал мекунанд мошенникай. Чӣ хеле ки худаш Ҷамшед мада гап зад дар телефон, разговори телефонмон. Як хонара сохтан соза, як хона вақти чапа кардан тез чапа меша, акай Ҷамшед. Вақте ки вай хона ҳалолӣ сохта мешава кун, вай чапаям куна ба хости худо чапа меша. Ҳамин кор аёдут наброр. Бо шумо намозхонен, шумо даи двайно ҷавоб мегем дар вай дунё ки шумо ҳамин ҳаққи мардума ба фиребу ба найрангу ба мошенникӣ кор кардестен ҷавоб мегем. Ҷавоб. Мансурҷон салом алейкум, бахшишу Мансур. Ягон чи навиз бародари азиз. овозум гум шидай. Бароям мегум тонаку Тоҷикистон вай барномада нест. Аяму ҳисоб фикр меям пеша ҳуҷҷатотон споридан. Овозум гум шид. Рост гап насринёмам нест. Чӣ гапе доштам гап задум пешакида. Компютердам записка дестам, ҳамия агар шава редактировать мекунам мемонам. Аяму ҳисоб намедонам куҷода дармондум да охирон бор да куҷош мондаги буд гапам. Аямуҷаш ман шумода мегӯ. F-shop. Одамои пулдодагиҳо равен, пулотона талаб кунен, гирем. Аво Мансур нашид, Мансур тра дабайт кардан. Амро гуфтестам ки бачаҳо ҳаракат кунен, бисёртар одамо да фаҳмонен ки ин чиз дурӯғай, ин чиз нест хе чиз. Аммо ширкат агар мада 5 каса нишон тия как доказательство, ма
мефаҳмум аэропорт чуна мешафаҳмидан номери паспорта мезанӣ ва мега кадом числа омадагиям ба кадом программа омадагиям ҳамаша нишон метиҳад. мақсад агар даниёи паспорти загранта занӣ ва нишон метиҳад. аяму даниё мешафаҳмидан ки ҳама одамо ба кадом программа кадом число воридот шудагиянд вайда. амуда ҳаракат кунем бисёри одамода расонем ки ин программа дурӯға, ин хе чиз нест, умуман нест. барои ҳамин шумо вай накунем. чанқа метонем паҳн кунем. ягон кас хеста агар доказат кунад ки ҳамин акай Парвиз реклама кардиста барои подписчик ҷамъ кардан кардиста гуфтагӣ бошен. агар баъде ки ҳамн ширкат маҳкам кишид ман инстаграмма удалит мекунам айса ирна мекушам агар бисёр дилтон дур рафтиста боша. майли хайр, ман ба ҳамин гапам тамом шид. бо як бор мегӯм ҳамун вақте ки ҷамшед дуюм бор телефон кард ки Парвиз вазбин шай чӣ накун, ман мактаба бепул мекунам барои ҳама споридагиҳо англисӣ ёд метимшона что ба англисӣ донанд икунанд ва икунанд, лекин фоида надорад барои ки Тоҷикистон нест дар ин список. единственно ки метавонад споридан ба вай виза тоҷикое ки двойное гражданство пешниҳод кардагиянд дигар государствода, дигар давлат рафтагиянд, иммигрировать кардагиянд. ин ҳамин бародари мо Элмуҳаммад ба вақти добавит карданда овоз гум касе добавит кардестам ҳамун ҳисоб гум мешуда. ҳамун барои ҳамин программара пештара видеома тамошо кунен. ҳамун программа ҳаст мебинен хутон ақидотуна мебурем. ба ҳамин вақти маям уже хеле шид гап задум, чизе дар дилум буд гап задум тона дига ин компанияра гапша намекушом. чанқае ки шинос дорем кадом одамое ки рафтаниян ҳамҷадан равен гап занен накунан ҳамин кора. касе ки пул додагия равен пулотуна талаб кунен гирен. кадоме гуфтеса комментарияра кыш ака добавит комментарияра кушум добавит кун соз мешуда бошам. бачқа добавит карда намеша. хай нобутуш ҳеҷ гап нест. нашид тақдир насибда набудааст. кори хайрда фақат шайтон хуш меша меган. ям як намуд хайрае ки гуфтестем ки одамо пешвай накунем. касе ки рафтанияй ҳам программада сум доданиен дуромадание нака дуроен як бор ҳам пушти дари офисшонда як соат шинен хутон мефаҳмем. ҳама каса обод бошем. як бор дига салом алейкум. ягон саволотон боша нависе комментариёда, худо хоҳад ҷавоб мегӯм. дар амони аллоҳ бошен. худованд ҳама вақт шуморо дар паноҳш нигоҳ дора. аямхе мошеннико вом. салом алейкум.